дар шаҳри муҷӯи Кореяи Ҷанубӣ мусобиқаи байналмилалии Корея амсардор и Тэквондо Мортс ҷамъбаст гардид. Салом бинандагони Хабар ТГ, лайк монданро фаромӯш накунед ва ба канали мо обуна шавед. Тоҷикистон дар мусобиқаи байналмилалии Корея амсардор ки Тэквондо Мортс 2019 ягона варзишгар Шарафҷон Қодиров муаррифӣ намуд. бо иттилои дафтари матбуоти Кумитаи Миллии Олимпии Тоҷикистон, мусобиқаи мазкур дар шаҳри муҷӯи Кореяи Ҷанубӣ рӯзи 11 ноябри соли равон баргузор гардид. Гуфта мешавад, барои иштирок дар мусобиқаи байналмилалӣ аз 44 давлати қорра 120 варзишгари ҷавон омада буданд. Манба меафзояд, Шарафҷон Қодиров ягона намояндаи Тоҷикистон дар вазни 58 килограмм ба гирифтани ҷои дуюм мушарраф шуд. ӯро дар ин мусобиқа мураббӣ Файзаш Шоев ҳамроҳӣ кард. Шумо чӣ фикр доред дар бораи ин? Ҳатман дар комментария нависед. Ман тоҷик, бачаи тоҷик чемпиони ҷаҳон шуд. Шумо чӣ мехоҳед? Ҳатман нависед дар комментария.